ҷасади Алишери Мирзонабот ва ҳамроҳонашро 100 нафар наҷотдиҳандагон ҷустуҷӯ доранд. ҷасади раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Алишери Мирзонабот, ҳамсар, фарзанд ва ёвару ронандаи ӯро ки ҳафтаи гузашта зимни бозгашт аз шаҳри Душанбе ба Бадахшон бо мошин ба дарёи Панҷ сарозер шуда буданд. 100 нафар наҷотдиҳандагон ҳам дар рӯйи об ва ҳам дар зери об ҷустуҷӯ доранд. Дар ин бора Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон хабар додааст. Ба ин ҳайат наҷотдиҳандагони Раёсати Кумита дар Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, Минтақаи Кӯлоб ва раёсати таъиноти махсус гардонида шудаи кофтукофи наҷот шомил буда, корҳои ҷустуҷӯӣ дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахтор аз мавзеи ҳодиса оғоз шуда, ҳоло дар ноҳияҳои Дарвоз, Шамсиддин Шоҳин, Минтақаи Кӯлоб ва дигар мавзеъҳо идома доранд. мехоҳед бе пешпардохт пули хонаро ҳар моҳ кам дода соҳиби манзили зебои замонавӣ шавед? пас манзили орзуҳоятонро аз Paradise World ҷустуҷӯ кунед. шумо метавонед пули хонаро ҳар моҳ кам мисли иҷора пулӣ пардохт намуда, дар муддати кӯтоҳ соҳиби манзили шахсии худ гардед. суроғаи мо: шаҳри Душанбе, кӯчаҳои Рӯдаки 4 ва Карамов 4. телефонҳо барои тамос: +992 907 261 000 ва +992 175 0505 05.